Ассалому алайкум мухлисони канали Павлони Тоҷикистон. Ина имрӯз 650 дона павлони сорти FT ба ноҳияи Хӯросон заказ карда буданд. Ина заказша тайёр карда мудем. Ина худо насиб карда боша мебара. 650 дона ниҳоли павлони FT. Ина касоне ки дар кор боша ниҳоли павлони сорти FT. Ана и полка сорти M1. Марҳамат, ба телефон ё WhatsApp муроҷиат кунед. Бо диққаттон раҳмат.